нонвойхонаи нони эронӣ бо номи нони сангакӣ ки як соли пеш дар душанбе таъсис ёфта буд ва мо ҳам дар борааш як гузориши вижа доштем, ахиран дари худро барои харидорон бастааст. ин нахустин нуқтае буд дар душанбе ки барои хориҷиҳо ва ҳам тоҷикон нони машҳури эронӣ нони сангакиро таҳия ва пешниҳод мекард. Ба таври муассисонаш ҳамон замон ба мо гуфта буданд дар як муддати кӯтоҳ дар душанбе дар миёни хориҷиҳо ба виҷа ҳиндуҳову эрониҳо харидори зиёд доштанд, аммо харидорони аслии нонвойхона бозам сокинони маҳаллӣ яъне тоҷикон буданд ва аз ҳар гӯшаи шаҳр барои харидан ва хӯрдани нони сангакӣ ба ин нуқта меомаданд. ҳоло сокинон ҳам аз басташавии ин нонвойхона нороҳатанд. нони бамаза буд, кинҷид бо зарчӯба ҳам да саломатӣ ҳам фоида дошт. Бисёр вай мехӯрдем. Чем ай ноное ки дар нонбоё мефурӯшанд ясма, нони сангак бамазатар ҳам бо да саломатӣ ҳам фоидаовар дошт. мо ғамгин шудем ки инҷоро бастам. Чӣ фарқ дошт аз нони замон? Инҷо бисёр фарқ дошт. Ин дар даруни колчаҳояш зарчӯба меандохтанд ки мо хӯрем ба саломатӣ фоида дошт. ин нонвойхона аз ҷониби як марди эронӣ дар душанбе таъсис ёфта буд ва соли пеш ҳам вақте мо аз дохили он гузориш медодем ва бо тарзи тайёр шудани нони эронӣ ошно мешудем, муассиси он Ислом Ҳайдарӣ гуфта буд ин нон дар рӯи рег пухта мешавад ва ба сиҳати инсон ҳам хеле фоида дорад. ҳамроҳи ин марди эронӣ дар ин нонвойхона ҳамчунин 5 ҷавони тоҷик ҳам кор мекарданд ва онҳо дар як рӯз 700 нони эронӣ барои харидорон пешниҳод мекарданд. ҳоло муассиси ин нонвойхонаи нонҳои эронӣ дар тоҷикистон нест, вале онҳое ки бо ин марди эронӣ ҳамкорӣ доштанд мегӯянд ӯ ба далели мувоҷеҳ шудан ба мушкили раводид ва санадҳои дигар аз тоҷикистон рафтааст. Аммо соҳибони биное ки дар он нонвойхонаи нонҳои эронӣ фаъол буд тасмим доранд дубора пухтани нонҳои сангакиро ба роҳ монанд. Соҳибони бино мегӯянд ба ин хотир ҳам онҳо чанд ҷавони тоҷикро ба Эрон фиристоданд то пухтани нонҳои сангакиро омӯзанд ва баргашта ин гӯшаро дубора фаъол кунанд. Зарангези Наврӯзшоҳ, Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе.